ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Dom TJ. Номи ман Шаҳром. Имрӯз 11 марти соли 2022 1000 рубли 107 сомониву 50 дирам, $100 1300 сомонӣ. Дар ин музанавормон 15 та хонаҳои фурӯшӣ мешаванд аз шаҳри Душанбе, Хуҷанд, Бохтар ва ғайра. Нархи хона ҳамагӣ аз 70 000 сомонӣ сар мешавад. Хонаи 70 000 сомона хонаи рақами 9 мебошад ва аз шаҳри Душанбе хона бо нархи ҳамагӣ 115 000 сомонӣ ремонт қатъӣ ҳастак ва дигар вариантҳои хубам бисёрай. Барои ҳамин ҳатман навора то охира тамошо кунед, лайк монед ва дар каналмон подписатсия кунед. тамошобинони гиромӣ, агар шумо ягон хонаи фурӯшӣ дошта бошед, ба рақамҳои барои реклама танҳо дар WhatsApp муроҷиат кунед. агар хона гуфтеста бошед, дар комментария нависед чӣ хеле хона шумо дар корай. бисёри бад гап намезанем, рафтем. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе наздикии бозорчаи Зарафшон. бинои 3 ошонага мебошад. хона дар дуюм ошонааш ҷойгир аст. як хонага бо масоҳати 24 метри квадратӣ. документош 100% техпаспорт дорад ва нархаш бошад 115 000 сомонӣ. боз савдо мешавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. ва дӯстони азиз, гап-гапае ки ба наздикии YouTube метавонад дар Россия маҳкам кунанд, блокировка кунанд. барои ҳамин ба Telegram канали Dom TJ хонаҳои фурӯшӣ обуна шавен. ссилкаш дар комментария видео ҳастак, то ки мо якдигармона гум накунем. ва ҳатман VPN-ам скачат кунед. VPN-и беҳтарин фикр мекунем ин VPN Proxy Master мебошад. просто дар поиски Play Market нависед, мебояд скачатш кунед, ё ин ки дар комментария ҳамин видео ссилкаш ҳастак, дароен скачатш кунед. дӯстони азиз, просто скачат мекунед, подключениеро зер мекунед, тамом. шумо ба телефонтон через VPN метавонед дароену тамошо кунед видеои моро. агар через VPN тамошо кунед, беҳтарин дастгирӣ аз тарафи шумо мешавад, чиба ки дар шумо реклама нишон метиҳад. мо боша аз ҳисоби ҳамон реклама даромад мегирем, чиба ки ҳозирашда дар Федератсияи Россия реклама YouTube киштагиай. барои ҳамин мо умуман даромад намегирем. ай просмотрои Федератсияи Россия монетизатсиямонам бигем киштагиай. барои ҳамин ин як ҳамчун дастгирии бародарона мешавад аз тарафи шумо, то ки мо тунем ба ҳазор кормона давом диҳем. барои ҳамин дӯстони азиз, ҳатман VPN скачат кунед, через VPN моро тамошо кунед. дар саршавии видео як чанд секунд ба шумо реклама нишон метиҳад, зато мо даромад мешаваду мо метавонем ба ҳазор кормона давом диҳем. барои ҳамин дӯстони азиз, ҳамин ҳози дастгирии шумо барои мо бениҳоят лозимай, то ки мо тунем ба ҳазор кормона давом диҳем. барои ҳамин дӯстони азиз, дастгирии шумо пешравии мо боша навормона давом медиҳем. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Кулоб. 4 дархона, подвал, ҳоҷатхона ҳастак, 5 сотиқ замин, ошхона, газхона ва баняам ҳастак. об дадани дарвозаяй ба хонара шланг ховондагиянд. об ба ҳавза мия. хона ҷойгир аст дар шаҳри Кулоб. Маҳмади Ҳаким, хонаи 105. нархаш бошад 140 000 сомонӣ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Рӯдаке, ҷамоати Зайнабобод, деҳаи Дарёбод 1. 5 сотиқ замин, 2 хоначаи времянка, то мактаба ҳамагӣ 150 метр мебошад. лаби роҳдаи ҳавлӣ ва ҳоҷатошам 100%. об светаш ҳамагӣ 50 метрай. нархаш бошад 180 000 сомонӣ. савдо мешавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. Viber, WhatsApp ва имо дорад. аз номи канали Dom TJ гап занед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, рӯпарӯи масҷиди Мавлоно. кадоме надонанд дӯстони азиз, ин поёни 9 километр мебошад. доми 5 этажа дар якум ошона ҳастак бо масоҳати 62 метри квадратӣ. боз дар чорум ошонаам ҳастак бо масоҳати 59 метри квадратӣ. дом тайёрай медрой ремонт мекунӣ ва зиндагӣ мекунӣ. нархи 1 метри квадратӣ $300 мебошад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. марҳамат дӯстони азиз, аз номи канали Dom TJ гап занем. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ҳисор, рӯ ба рӯи бозори Нав.
бинои новостройка мебошад. хона ремонташ 100% дар 9 ошона ҷойгир аст. худи бино аз 10 ошона иборат аст. як хонага бо масоҳати 43 метри квадратӣ. соҳибаш мегӯяд ки барои худум кардагим қарздор шудум, барои ҳамин мефурӯшумша. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. ватсап дорам дӯстони азиз. нархи хона бошад 200 000 сомонӣ. боз савдо мешавад. марҳамат, аз номи каналмон гап занед. чӣ хеле ки мебинед ремонти хона хуб мебошад. ҳавлии фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе. ду дар хона, баняш дар даруни хона аст. об аз ду скваш мебиёд. свет доимӣ, болои хонада бочкаи 500 литра мондагиан плюс кондитсионер плюс термексам ҳаст. заминаш 2 сотиқ мебошад. ҳавлиш кушодая, метавонӣ боз ягон хона кунӣ. то роҳи калона он қадар дур ҳам нест. нархаш бошад $16000 сомонӣ ва рубл дар рӯи экран бо муомилаам дорад. рақамҳои соҳиби хона дӯстони азиз дар рӯи экран. ватсап доранд. адрес ноҳияи Фирдавсӣ, кӯчаи Гравзавод, поёни бозори Корвон. марҳамат дӯстони азиз. ҳавлии фурӯшӣ дар ноҳияи Рӯдакӣ, теппаи Самарқанд, Роғунё мебошад дӯстони азиз. 1.5 километр ай аманал, гардиши масҷид, 10 сотиқ замин, об ва свет дорад, ҳамсояҳои хуб. рақамҳои соҳиби хонаам дар рӯи экран. рақамҳои Россия ватсап доранд. обши 6 дар хонае дӯстони азиз. дар якум ошона 2 хонаи калон-калон, якта кухни ва якта баня. дар дуюм ошона бошад 1 зари калон, 3 дар хона ва 1 балкон дорад. нархаш бошад $65000. марҳамат дӯстони азиз. ҳавлии фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, анехтараш бигӯем замини фурӯшӣ. барои он ки ҷош ҷои бениҳоят хубе, метавонен ягон бинои нав созен дар ҳамин ҷо. шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, кӯчаи Чармгарон, хонаи номери 1. заминаш қариб 7 сотиқай. свет, об, канализатсия ҳаст. документошам ҳаст. лави раҳи калон дорад дӯстони гиромӣ. айрӯи сурат ва айрӯи видеои Спутник маълумай ки раҳи калонда мебошад. бениҳоят ҷои хуб, барои домсозо беҳтарин ҷо ҳаст. боз хонаҳои истиқоматирам дорад дӯстони гиромӣ. 6 дар хона, 1 калидор, 2 подвал бо ҳавлижда туалет, баняш бо айсини раҳи калон, 1 магазин ва 1 склади дигар ҳаст. нархи ҳавли $150000 сомонӣ ва рубл дар рӯи экран. рақамҳои соҳиби хонаам дар рӯи экран. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд. ҳамон хонаи 70000 сомона мебошад дӯстони гиромӣ. як хонага бо масоҳати 20 метри квадратӣ дар якум ошонаи бинои советӣ. хона ремонти миёна дорад. аз миёнарам поёнтар мебошад ва ин ҳуҷра дар общежитие мебошад, яъне дар хобгоҳ. алиша мешавад бо мошини Opel ё ин ки Mercedes. ҷойгир аст дар 31 микрорайони шаҳри Хуҷанд. нархаш ҳам аги 70000 сомонӣ арзон ҳам мешавад, алиша мешавад. боз хотиррасон мекунем ки ин ҳуҷра дар хобгоҳ мебошад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд. як хонага бо масоҳати 43 метри квадратӣ дар чорум ошонаи бинои новостройка. хона ремонти нав дорад. бо тамоми чизу чорааш фурӯхта мешавад, яъне бо тамоми шароитош. дар доми нав ҳама шароит ҳастак барои зиндагӣ. ҳамин медроеву зиндагӣ мекунӣ. ҷойгир аст дар 13 микрорайони шаҳри Хуҷанд. дар наздикии хона садик, мактаб ва супермаркет ҳастанд. нархаш $250000 сомонӣ арзон ҳам мешавад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе. ду хонага бо масоҳати 51 метри квадратӣ дар 6 ошонаи бинои новостройка. хона ремонт дорад. худи бино аз 16 ошона иборат аст. ҷойгир аст дар гардиши аэропорт, ноҳияи Шоҳмансури шаҳри Душанбе.
наздикиёи 100 бар мебошад. ҷои беҳтарин барои зист худи дом 3 та лифт дорад бо ремонтҳои замонавӣ. нархаш 530 000 сомонӣ дӯстони азиз боз савдо мешавад. ва дӯстони азиз, ҳамин минтақаи скори гардиши аэропорт Садбарг бениҳоят ҷои хуб аст, лекин нархошонам баланд аст. худи ҳамин хонаам агар бинен ремонтшам беҳтарин мебошад, этажшам 6 этаж дар доми 16 этажа этажи хуб аст, лекин нархшам баланд. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бухтар як хонага бо масоҳати 42 метри квадратӣ дар дуюмошонаи бинои советӣ. хона ремонт дорад ва ҷойгир аст дар Ламанос. доми 15 квартираи 4 мебошад. нархаш 191 000 сомонӣ, арзон ҳам мешавад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бухтар 5 хонага хоҳиш кардан марҳамат. 5 хонага бо масоҳати 97 метри квадратӣ дар якумошонаи бинои советӣ. хона ремонт дорад, балкон ҳам дорад, санузел, отоплениям ҳастак. утеплит кардаге агародам дорад, мегӯяд соҳибош. ҷойгир аст дар Тец, шаҳри Бухтар ва нархаш 450 000 сомонӣ. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе як хонага бо масоҳати 48 метри квадратӣ, шумояро метавонем ба ду хонага ҳам табдил тиҳен, дар панҷумошонаи бинои новостройка. хона бе ремонт мебошад. коробка ҷойгир аст дар назди мости Султони Кабир, светофори южн мебошад. соҳибош мегӯяд ки дом настади фасада, яъне ки айни замон фасадша бояд часпониста бошанд. нархаш 266 000 сомонӣ. ҳавлии фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат болои Сарчинор 2 дар хона дорад, туалет, ҳаммом, ошхона, кухнӣ ҳамаш ҳастак, 8.5 сотиқ замин, дарвоза дорад, об ҳастак, дарахтҳои калон дорад. медрои зиндагӣ мекунӣ. нархаш дӯстони азиз $14 000 сомонӣ ва рубл. дару экран рақамҳои соҳиби хонаам дару экран. марҳамат дӯстони азиз, аз номи канали Dom TJ гап занед. мо боша хайру хуш мекунем. ҳатман дӯстони гиромӣ ба телеграм каналмон обуна шавед ва VPN-а скачат карда через VPN моро тамошо кунед. то боздид, барори кор, худо нигаҳбон.